шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон ду роҳ доранд айни ҳол танҳо ки ба Россия дохил шаванд. Оиди пешгирӣ кардани нарху навои маҳсулотҳо дар бозорҳо. Салом дӯстон, инак ширкати дорувори Софсавдо тахфифи солинавии худро оғоз намуд. Барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ба ширкати дорувори Софсавдо муроҷиат кунед. Барои дархостҳои худро равон кардан аз сайти Софсавдоро истифода баред. Рақамҳо дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия барои соли нав то хонаи шумо бепул мебошад. Шаҳрҳое ки берун аз Россия ҳастанд дар муддати 2 рӯз доставка карда мешаванд. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Нафароне ки мехоҳанд канали моро дастгирӣ кунанд, ссилкае ки дар комментария закрепит кардагиай бидроен регистратсия кунен ва промокоди моро бизанен, соҳиби бонус мегарден. Инак мо имрӯз якчанд хабарҳои нава пешниҳоди шумо мегардонем. Тамошобинони азиз, бо диққат гӯш кунен ва аз хабарҳои нав шуморо ҳам огоҳ бошем. Аввалин хабари мо оиди чӣ гуна шаҳрвандони Тоҷикистон бояд вориди Россия шаванд. Сафоратхонаи Федератсияи Россия дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин суол ҷавоб дод ба шаҳрвандони тоҷик. Ҳозир мехонем ва шумо нусхаша бо диққат гӯш кунед. Муҳоҷирон аз Тоҷикистон метавонанд ба Русия танҳо бо ду роҳ ворид шаванд, гуфт Валерий, сардори шуъбаи консулгарии сафорати Русия дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Агар шаҳрванди Тоҷикистон ки шаҳрвандии Русияро надошта бошаду дохил шудан мехоҳад, пас ӯ ду роҳ дорад. Аввалаш он аст ки созмоне ки даъват мекунад метавонад барои ӯ кофил шавад. Роҳи дуввум ин аст ки ӯ интизори боз шудани марзи Федератсияи Русия аст, гуфт консул Валерий. яъне бародарони азиз, намояндаҳои сафоратхонаи Федератсияи Россия дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин суол ҷавоб дода гуфтанд ки шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон ду роҳ доранд айни ҳол танҳо ки ба Россия дохил шаванд. Аввалин роҳ ҳамие ки созмони сохтмоние ки вайҳоро даъват мекунад кафил шава ба ана ҳамон шаҳрвандҳои тоҷик. Яъне кафил чиро дар назар дорем? Мисол ба тарзи оддӣ бигирем, агар кафил ҳамон шахсияте ба ҳисоб мерава ки шуморо даъват мекунад ва ҳамчун даъватгар аз уҳдаи нигоҳубини шумо мебирояд, аз уҳдаи ба ҷои кор таъминкунӣ мебирояд, аз уҳдаи додани музди маош мебирояд. яъне ҳамин гуна шахсиятҳо кафил ба ҳисоб мераванд. Ва дуюмин нафаре ки метавонад вориди Россия шавад, дар намояндагии сафорати Россия ҷавоб дод ки дуюм варианташ ҳамие ки то марзҳо кушода нашава, ягон кас наметавонад вориди Федератсияи Россия бигардад. ва боз дар мулоқот афзуд ки дар ҳақиқат Федератсияи Россия ба муҳоҷирон ниёз дорад ва бояд роҳе биёбад ки муҳоҷирони меҳнатиро ба кишвари худаш дохил бигардонад. мегзарем ба қисми хабари навбатӣ оиди раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ. инак тахфифи соли навӣ оғоз гардид. нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, ба духтурони дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва муроҷиат кунед. ба ҳама намуди дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. аз номи юристи ҷай муроҷиат кун, бо скидкат мекунанд. Рустами Эмомалӣ, шаҳрдори пойтахт ва раиси Маҷлиси Миллии Тоҷикистон, барои фаровонии бозор ва пешгирии болоравии нарх ба масъулин дастур додааст. Рустами Эмомалӣ оид ба пешгирии болоравии нархи молу маҳсулоти ниёзӣ аввалиян дар пойтахт ба муовини соҳавӣ, раисони ноҳияҳо, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои дахлдор дастур додааст ки ҷиҳати таъмини фаровонии бозорҳои истеъмолӣ, аз байн бурдани миёнаравӣ ва таъмини рақобати солим аз фишангҳои дар қонун пешбинишуда, махсусан бо роҳи ворид намудани маҳсулоти захирашуда чораандешӣ намоянд. таъкид шуд ки тибқи дастгури ҳукумат Тоҷикистон ҳамарӯза то фаро расидани соли нави мелодӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ доир мегардад. Рустами Эмомалӣ, раиси шаҳри Душанбе, имрӯз аз ҷой додани бархе камбудиҳо дар сохтмони иншоотҳо ва биноҳо дар пойтахт изҳори норозигӣ кардааст. тибқи иттилооти котиботи шаҳрдори Рустами Эмомалӣ гуфт, дар ҳудуди шаҳр айни замон сохтмони 450 бинову иншооти навизамонавӣ идома дорад. яъне ки аввалан раиси шаҳри Душанбе
душанбе дастур дод ба раисони ноҳияҳо ва коркунҳои мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ оиди пешгирӣ кардани нарху навои маҳсулотҳо дар бозорҳо ва баъдан боз таъкид карда гуфт ки то соли нави мелодӣ дар шаҳри Душанбе дар пойтахт ярмаркаҳои маҳсулотҳо баргузор мегардад, яъне ки дар ярмарка ҳама нарху навоҳо, бародарони азиз, арзон аст. Хеле ки ҳамаи мо шумо медонем дар бозорҳо, дар мағозаҳо ҳозир нархи наво беҳад қимат шидагиаст ва ярмарка махсус аз тарафи ҳукумат ташкил карда мешавад ба хотире ки арзон ба шаҳрвандо чизо дастрас карда шаванд. Ва боз дар давоми ҷаласа Рустами Эмомалӣ таъкид кард ва норозигии худша аз сохтмони биноҳо ва иншоотҳо баён кард. Ва инчунин гуфта мешавад ки дар шаҳри Душанбе 450 бинои сохтмони худшона идома додастанд. Мегзарем ба қисми хабари навбатӣ. Мо якчанд рӯз пеш умуман чандин видеоҳо дар ҳамин маврид кардагӣ ҳастем ки Россия тасмим гирифтагие ки муҳоҷирони меҳнатии Осиёи марказира, яъне ки аз Узбекистон, Тоҷикистон, Қирғизистон ба Россия ворид бигардона ба баъзе роҳҳо ва алалхусус ин роҳ аллакай сар шуд, оғоз шуд. Федератсияи Россия аллакай якумин шуда аз Ҷумҳурии Узбекистон 196 муҳоҷири корира ба Федератсияи Россия ба давлати худаш интиқол дод. Яъне ки аллакай аз Ҷумҳурии Узбекистон ҳами гуфтушуниде ки гузашта буд оиди дохил кардани муҳоҷиро, аллакай ҳами оғоз гардид аз Ҷумҳурии Узбекистон ки 196 муҳоҷира ба дохили Россия ворид карданд ва гуфта мешавад ки агар аз тарафи ҳамихе сохтмонҳо, аз тарафи давлат муҳоҷироро ки даъват кунанд, дар ин ҳолат Федератсияи Россия уҳдадорад ки муҳоҷироро аз ҷои хоб ва хурду хӯрок, либосҳо таъмин кунад дар ҳолате ки кору фаъолият мекунанд. Ва боз ногуфта намонад ки дар ҳолате ки аз Узбекистон ё мегирем аз Тоҷикистон муҳоҷирои корира ба Россия мебара ҳукумати Россия худаш аввалан ба карантини 10 рӯза равонашон мекунад. 10 рӯз карантиншон мекунад ва баъд аз 10 рӯз 4 рӯзи дигар документатсияшона торӣ мекунанд. Умуман пас аз 14 рӯз кору фаъолияти худшона шуруъ мекунанд. ва иншааллоҳ умедворем ки Россия аз Ҷумҳурии Тоҷикистон низ хоҳишмандо, яъне муҳоҷирое ки мехоҳанд Россия бираванд ва ихтисос доранд ва касбу ҳунар доранд, умедвор ҳастем ки ҳамин гуна нафарҳоро низ ба Россия даъват мекунанд барои кору фаъолият кардан. Инам яке аз роҳҳои дастгирӣ кардани ҳукумати Россия баҳри мигрантҳо аст. Бародарони азиз, ҳамин буд хабарҳои имрӯзаи мо. Боз агар ягон хабарҳои нав шид, худованд розӣ бошад, мо дастрас мекунем ва пешкаши шумо мегардонем. ҳар нафаре ки моро тамошо мекунад ва барномаҳои моро дастгирӣ мекунад, миннатдории худмона баён мекунем. Иншааллоҳ ки моро кӯшиши заҳмати зиёд мекунем ки саривақт хабарҳоро ба шумо бирасонем то шумо аз ҳама вазъият бохабар бошед. Дар канали Юрист Тиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.